ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Домти Ҷей. Айни замон дар кӯчаи Испечак қарор дорем, назди масҷиди Мехалон. Аз ин тараф худи Испечак ва роҳ ба сӯи Зарафшон. дар ин ҷо бошад масҷиди Мехалон ва дар ин тараф 112 микрорайон. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. тирезаҳояш вай тарафа нигоҳ мекунад. дар тагаш супермаркети Биак аст ва ҷои таваққуфгоҳи мошин. бисёри бад гап мезанем. рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ аз 9 ошона иборат аст. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар 9 ошонаш ҷойгир аст. мана ҳамин подъезд мебошад. мана ҳамин шкаф дӯстони азиз аз соҳиби хона мебошад, бо ҳамроҳии хона дода мешавад ва худи хонаи фурӯшӣ як хонага ду хонага кардагиан бо масоҳати 43.9 метри квадратӣ, яъне қариб 44 метри квадратӣ мебошад дар 9 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 9 ошона иборат мебошад. техпаспорт дорад бо барқ, об ва отопление таъмин аст. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем, марамат шурӯъ мекунем. дар ин ҷо ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона, якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ман ҳамин ҷо ҳамаш коридор мебошад. прихожа дар ин ҷо як шкафи калон аст. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизере ки дар навор мебинед ҳамааш меистад. аз ҳоҷатхона шурӯъ мекунем. ҳоҷатхона термекс ҳаст. хона бо системаи вентилятсия таъмин аст дӯстони азиз. дар ин ҷо ошхона, мошинаи ҷумашӯӣ ҳаст, плитаям ҳаст. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дар кӯчаи Испечак ду ҷойгир аст. бениҳоят минтақаи хуб мебошад дӯстони азиз. назди 112 микрорайон, назди масҷиди Мехалон, якчандта мактаб, якчандта садик, мағозаҳои гуногун ҳамаашон дар наздикии хона қарор доранд. бениҳоят минтақаи хуб мебошад. ноҳияи Сино. ва дӯстони азиз, мана ҳамин гуна манзара дар мана ҳамин ҷо масҷиди Мехалон. рӯ барои масҷиди Мехалонда хона ҷойгир аст. дар ин ҷо супермаркети Диёр, аз ин тараф хулас минтақаи бениҳоят хуб мебошад. нархи хона 510 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳар се рақам ватсап доранд. аз номи канали Домти Ҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор монпа анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.